Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар мондем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Яке бардро бисёр видеои хубай, хонаҳои арзон астаи, квартираҳои арзон астаи бардро тамошо кунед, хулоса ҳамаша мефаҳмед. Ва аз куҷое ки хона, замин, квартира шумо дар коред, дар комментария бинависед. Агар мо арзонтар ёфтем, барои шуморо реклама мекунем бардро. Тамошо кунед ва касе ки мисол хонаҳай, мошинаи чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед ки дар инами рақамҳои десен имо WhatsApp рӯӣ кунед. Мо дар видеои оянда насиб бошад чизе ки рӯӣ мекунем, реклама мекунем бардро. Ҳамон як дона лайки бепул аётон набурорен. Касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунем бардро. ҳатман подписатсия кунед. 1000 рубли урусӣ баробар ба 148 сомониву 54 дирам. дӯстони азиз, додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш нашида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. хайна бардро мисол бо хутон гӯш кунед. дӯстони азизам, ака эълона сар кардем, бо диққат хишру ака гӯш кунед. Якм эълони имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ заминаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 4 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хона дар ҳолати хуб қарор дора, ремонт дора, ҳавлӣ иборат аз 4 хона гуфтагиай, банияи дарунӣ дора, банияи берунӣ дора, кухни, анҷомхона, хулоса ҳамаи чиро доштай, ову свечам ҳастай. нарша бардро ва хоҳари азиз 200 000 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам мешава. марҳамат бардро нархи хубай 200 000 сомон, урусиву доллараш дар бар экран нависагиам. касе харидори аниқе, номрои телефонаш ҳаст, занг бизанед. бардрои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. як бародарда ана хона дар кор шида аз шаҳри Душанбе, поёни Корвон, Чортут, территорияи Гипразем, обши бардро наздикии шаҳр бидайда. хулоса ягон участкаи фурӯшӣ боша, 2 ё ки 3 сотиқ замин боша бардро гуфтагиай мехарам то 130 000 сомона бардро. марҳамат бардро то 130 000 сомон агар хона дошта бошен ё ки ами заминам хай мумкин бишаваша. заминай мисол 3 сотиқ ё хона боша то 120 то 130 000 сомона мехара, пулаш нахтай. ина номрои телефонаш бардро касе ки мисол дорен, номрои Тоҷикистон ҳам астай, номрои Россия ҳам астай, занг бизанен ё имо WhatsApp шида бинависен. ина урусиву доллараш бардро инами қадарда мехара, ами бародар хона мехара ё замин. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. дар ин видео квартираҳои фурӯшӣ ҳам астай бардро, бо диққат тамошо кунед то охирша. бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кӯлобод, 5 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонтчи коробка, ову свет ҳаст, ҳуҷҷатош ҳастай, 15 дона тахтаи 50 дига ҳам бардро падарка касе ҳами хонара бихара. нархша 85 000 сомонӣ мега. арзон мешава, агар ними пулшам битен, агар ҳозӣ ними пулша бадам битен мешида гуфтага бардро. марҳамат, ина бардро варианти хуб гуфтесай, 85 000 сомон арзон мешава, хай ними пулшам метен, мисол нимша бадам медоданед мешидай. марҳамат, занг бизанед, номерош ҳаст, WhatsApp дора.
бардорои азиз, агар тамошо карде сабошен лайкҳоро биҷихен барои меҳнатҳои мо ва касе меҳмонед подписатсия кунен. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исҳор деҳаи Боғистон пештара тула ай душанбе то хонара 5 километр дур бидай. 7 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, ремонтш миёна, ову свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкамай, нарша бардоро 260 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. урусиву долларш бардоро бо дар бар экран навистагиам. марҳамат, касе харидори аниқен, номерои телефонаш ҳаст, занг бизанен. номерои поёнгишта ватсапам дора. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Восе. 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. хона ремонт дора мега. дига маълумотош навистагӣ нест, бардоро фақат навистагие ки ана 2 комнатави 3 сотиқ замин гуфтагия. дӯстони азиз, хай занг мезанем, полни маълумотша мегирен. нархша 165 000 сомонӣ мега, 1 миллиону 120 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанен дӯстони азиз, дига маълумотош навистагӣ нестай. хай занг мезанен, мисол мепурсен дига ҷоша, дига ҷои хона чӣ хелай мепурсен да ҳамаша. дӯстони азизи хонаи десен пешаш мисол магазин сартарошхона ҳамаи чӣ доштай, бо қафошда заминам доштай. ӯзи хуши гӯш кунен. сартарошхона, мағоза, дорухона ва дар пасташ замин барои хона кардан ҳастай. 5 сотиқ замин мебошад дар наздикии мактаб, беморхона мебошад гуфтагиай. шаҳри Сарбанд, деҳаи Истиқлол бардоро. пешаш мақсад сартарошхона бидай, мағоза, мисол дорухона ва қафош 5 сотиқ замин. нархша 60 000 сомонӣ мега. маълумоти бештара бардоро занг мезанен, аз соҳиби ҳами хона мепурсен. пешаш магазина ва дига чизо бидай. номерош ҳаст, занг бизанен. дӯстони азиз, бисёрод аз ноҳияи кушониён, яъне ки пештара бохтар гуфта будем хонаи заминӣ, ина бардоро як хонаи арзонтар барои шуморо ёфтем. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи кушониён бардоро. номи пешинаш бохтаре касе намедона. 4 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дора. нависагии хонаи истиқоматӣ воқеъ дар ноҳияи кушониён, участкаи Лелинда будай бардоро. нархша 145 000 сомонӣ мега. бо касе харидори аниқ бошен, арзонам мекадай. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед харидоро. дӯстони азиз, акӣ мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. тамошо карде сабошен, лайкорам биҷиқен. бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. якхонага дар 6 этаж қарор дорад, 43 квадратни метрай. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби хона мега ки хона ба тамоми қоидаҳошай дар 6 этажай дом 9 этажа будай бардоро. евро ремонт кардагӣ чӣ хеле да сурат десен, назди вокзал будай. тёпли пол ва ғайра чизошам ҳастай. нархша 190 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқен, арзон мешава. марҳамат, бародаро, занг бизанед, номерош ҳастай. дӯстони азиз, мегзарем ба наҳум эълони имрӯза, яъне ки квартираи арзон бардоро. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. якхонага дар 3 этаж қарор дора. дом бардоро новостройкаи хона без ремонт, коробка. соҳиби хона мега ки хона дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ қарор дора. корҳои сохтмониш 1 сол пеш бардоро ба анҷом расидагӣ будай. одамҳо зиндагӣ доранд. материали сохтмонош харида захира кардагием дар хона. ҳуҷҷатош 100%. маълумоти бештара занг бизанед, маслиҳат мекунем бардоро гуфтагиай. нархша 196 000 сомонӣ мега. якхонага дар ноҳияи Рӯдакӣ. занг бизанед. бардорои азиз, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар. якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 47 квадратни метр. шаҳри Турсунзода бардоро 3 микрорайонашда будай. дом новостройка, хона ремонт дора.
соҳиби квартира мегӯяд, ки квартира рӯ парӯи раҳ бидай, бозор мисол қариб бидай, мисол мактабам қариб бидай, садикам қариб бидай. Хулоса хай ҷои созда бидай, квартираи соз. Нархша 190,000 сомонӣ. Шаҳри Турсунзода 3 микрорайонда бардуру 190,000 яхонага. Русиву долларш дар бари экран навистагиам. Марҳамат бинен, касе харидорен, занг бизаненша. бардори азиз монда набошен, эълонмона давом метем. Бисёри бардораи шаҳри Хуҷанд дам квартира мегӯянд. Бардораи квартираи фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Яхонага дар 10 этаж қарор дорад, 33 квадратни метрае. тарафи райони бардуро Баҳор бидай, касе мисол ай Хуҷанден, райони Баҳор яхонага дар шаҳри Хуҷанд чӣ хеле гуфтам домои пешина хона ремонт доштае. соҳиби хона мегӯяд, ки хона дар ҳолати хуб мебошад, дар трезоҳош пластика кардагиянд. нархша 165,000 сомонӣ. бахши бардуро ки дигар суратош набудай. занг бизанен харидоро. дӯстони азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Духонага дар 3 этаж қарор дорад, 41 квадратни метрае. дом бардуро навастройкаи хона ремонт дора. соҳиби квартира мегӯяд, ки хонаи фурӯшӣ бо ҳама чизи чора ва таҷҳизотош мефурӯшемша. воқеъ дар чармгари поён пушти автовокзал, ошёнаи сеюм. духонага бардуро нархиш 185,000 сомонӣ мегӯяд. арзон мешава, алиша мекадай. духонага бардуро 185,000 сомон. занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба квартираи навбатӣ. И квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. духонага дар 6 этаж қарор дорад, 60 квадратни метрае. дом бардуро навастройкаи хонара нав ремонт кардагӣ буданд. соҳиби квартира мегӯяд, ки хона дар 6 ошёна қарор дорад. пурра маналит будай, деворош газоблок будай. бардуро дар наздикии бозори Гилистон. срошно мефурӯшемша гуфтага. бардуро нархиш 195,000 сомонӣ мегӯяд. таргават мекадай. касе харидори анихем бардуро марҳамат занг бизанед. духонагара ай шаҳри Ваҳдат 195,000 сомонда бихаренша. дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард бардуро дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам, ки шумо то охири видеоро қатима чахчах карда тамошо карден. ва бардуро аз киҷое ки хона замин квартира намондам дар комментария бинависен. ман ада арзонтарроӣ кардам, мисол ё ман арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хитона эҳтиёт кунед. хайр.